тамошобинони азиз, ин намоиши навбатии мост аз телевизиони Баҳористон. манзури шумо. дар маслиҳати пагоҳи рӯзии имрӯза мо доир ба мавзӯи таби баланд дар кӯдакон суҳбат хоҳем кард ва барои ба саволҳои худ посух гирифтан даъват кардаем духтури кӯдакона Нуралиева Гулбаҳор Мақсудиновнаро. Ташаккури зиёд ки ба барномаи мо омадед. Саломат бошед. чӣ тавре мо медонем ҳарорати мӯътадили бадани инсон 36 мебошад. хуб, саволи навбатии мо ин аст ки кадом омилҳо метавонанд боиси баланд шудани ҳарорати бадан дар кӯдакон гарданд? Ташаккур барои ин савол. Яъне дар ҷои аввал сабаби баландшавии ҳарорат ин сироятёбӣ мебошад. Яъне сироят аз вирусҳо, бактерияҳо мебошанд. Ин дар ҳадди аввал меистад. Яке аз ин сабабҳои дигараш метавонад ки зиёд гармии ҳавои атроф бошад, аз меъёр зиёд пӯшондани либоси кӯдак, метавонад ягон ҳассосият, яъне аллергия ба ягон таом ё ба ягон доруҳои истифода бурдаи кӯдак дода шуда бошад, метавонад аз ҳисоби системаи марказии асаб бошад, метавонад аз ҳисоби яъне ҳолати стрессӣ гирифтани кӯдак бошад ки то дараҷаи 37, яъне меъёр мешуморем ва аз 37 то 37.5, аз 37.5 баланд шуд, мо метавонем фикр кунем ки ягон сабаб, яъне ҳароратбарандиро ба вуҷуд овардааст. яъне то 37-37.5 ин ҳарорати мӯътадил шуморида мешавад, ҳамин тавр? вале баъзе аз падару модарон яъне ба ҳарорати ба кадом рақамҳо баланд шудани ҳарорат нигоҳ намекунанд. аз 36 боло шуд, аллакай онҳо ба паст кардани ҳарорат шурӯъ мекунанд. хуб, ҳаст он рақами, яъне аниқе ки дар ҳароратсанҷ ҳангоми мо ҳарорати кӯдакро месанҷем, аз ана ҳамин рақамҳо аллакай мо шурӯъ карда ва паст кардани ҳарорати кӯдак бояд оғоз намоем. албатта ҳангоме ки ҳарорати баланд аз 38 нагузарад, дар кӯдакон яъне ҳароратро паст кардан мумкин нест. яъне то 38 ин ягон хатарам, ягон зарарам ба организми кӯдак оварда намерасонад. яъне худи ҳароратбаландӣ ин реаксияи муҳофизатии организм мебошад ки мо вақте ки ҳароратро аз пеши худ, яъне дарав ба паст кардани он шурӯъ мекунем, яъне мо намегузорем ки ба он антигенҳо ё он сабаби ки боиси ҳарорат баланд шудан дорад ва системаи иммунӣ мубориза бурда истодааст, мо ба ин халал мерасонем. барои ҳамин мо ҳақ надорем, яъне дарав ба масалан ҳангоми 37.5 шудан гирифта аз ҳабҳо истифода бурда ва ҳарорати баданро паст кунем. дар кадом маврид метавонем мо паст кардан? вақте ки худи бемор гирифтори бемории системаи асаб ба ихтилоҷҳои фибрилӣ, яъне дар анамнез вуҷуд дорад, яъне дар гузашта ба ҳангоми ҳароратбаландӣ ихтилоҷҳо мушоҳида шуда буд ва мо метавонем аз 37.5 аллакай шурӯъ кунем ба ҳароратро паст кардан, яъне бе дору, яъне молиши бадан гузарондан дар кор, оби зиёд нӯшондан дар кор. дар он кӯдаконе ки дар аломатҳои хатар вуҷуд надорад ва дар гузашта ягон бемориҳо, яъне ихтилоҷҳо набуданд, то 38 ягон усул истифода бурда намешавад, фақат нӯшокии зиёд. яъне то 38 дараҷа баланд шудани ҳарорати бадани кӯдак бояд ки фақат ба ӯ яъне мо нӯшокиҳо диҳем, об нӯшокии зиёд, молиши бадан, яъне иваз намудани ҳавои хона, яъне тез яъне зиёд гарм кардан, аз меъёр зиёд ҳавои хона, ҳавои гирду атроф баланд набошад ва либоси зиёд пӯшонда набошад кӯдак. яъне баъде ки аз 38 боло мешавад ҳарорати баланд, дар он вақт мо метавонем аз ҳабҳо истифода барем, яъне мо метавонем ки ва ҳангоми молиши бадан ҳам мо наметавонем фақат бо об молиш, фақат бо оби тоза бояд гузаронида шавад, чунки ҳозир мо медонем ки аз аввал омада буд мо бо ҳамроҳ кардани спирт истифода мебарем, сирко истифода мебурдан. инҳо қатъиян манъ аст, чунки вай дар метавонад ки заҳролудиро зиёд кунад, яъне тавассути пӯсти кӯдак ки нозук мебошад, ҳамаи ин маҳлулҳо ҷабида шаванд ва ҳолатро бадтар гардонад.
ташаккури зиёд. На ҳама вақте ки ҳарорати бадани кӯдак баланд мешавад, онҳо дар беморхона ҳастанд. Яъне қисмати зиёди онҳо дар хона мебошанд. Барои дар хона паст кардани ҳарорати бадани кӯдак кадом усулҳо ва ё ин ки яъне ки маводҳои дорувориро бояд истифода кард падару модар то ин ки ҳарорати бадани кӯдак паст шавад, то муроҷиат кардан ба духтур? дар шароити хона аввалан бояд аз ҳароратсанҷ истифода бурд. ҳароратсанҷҳои ман тавсия медиҳам ҳароратсанҷҳои рақамиро, барои ин ки онҳо бесимоб мебошанд ва безарартар мебошанд, ки яъне ҳангоми шикастани ҳароратсанҷҳои симобӣ метавонем мо онҳоро ғундошта натонем ва ин хатарнок мебошад. барои ҳамин аввал бояд аз истифода аз ҳароратсанҷ кард. вақте ки ҳарорат аз 38 баланд шуда истодааст, ҳолати кӯдак бад шуда истодааст, баъд мо метавонем истифода барем аз доруворӣ. яъне доруворӣ дар шароити хона мо фақат аз парацетамол ва ибупрофен бояд мувофиқи сину сол истифода кард ва дод. ва ҳангоме ки барое ки бештар ва хубтар ҷабиш шавад аз рӯдаи меъда, ман тавсия медиҳам яъне намуди шарбат истифода баранд дар кӯдакон нақстар мешавад, чунки ҳаб боз ҷабишаш каме дертар. барои ҳамин истифода аз шарбатҳо кунанд. агар дар кӯдак қайдкунӣ набошад, агар кӯдак қайдкунӣ дошта бошад, метавонанд аз шамчаҳои парацетамол истифода баранд. дар инҷо ҳам агар дарунравӣ набошад дар кӯдак, метавонанд аз шамчаҳои парацетамол истифода баранд ва фаромӯш накунанд нӯшонидани оби зиёд ва молиши бадан, тез иваз намудани ҳавои гарми хона. ташаккури зиёд. саволи навбатӣ ин аст ки дар кадом ҳолатҳо падару модарон бояд ки худсарона ба паст кардани ҳарорати кӯдакон шурӯъ нанамоянд ва зуд ба духтур муроҷиат кунанд? вақте ки дар бемор беҳолӣ зиёд мушоҳида мешавад, рад кардани нӯшидан ва ошомидан дар кӯдак мушоҳида мешавад, вақте ки мо мебинем ки бисёр рангпаридагии пӯсти бадан, хунукшавии дасту пойҳо мушоҳида мешавад, кабудшавии лабу даҳон, мо дар ин ҷо ҳатман бояд ба духтурхона муроҷиат кард, ба духтур муроҷиат кард ва ба табобати худтабобат идома надиҳанд. хуб, бори дигар ба шумо ташаккури зиёд ки ба барномаи мо омадед ва ба саволҳои мо ҷавоб гардонидед. тамошобинони азиз, ин буд маслиҳати пагоҳи рӯзи мо. То барномаҳои оянда саломат бошед.